салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навбари имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешавад. мо тарафи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумма. ина квартираи навастуракаи фурӯшӣ кредит қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Корвон. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 37 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, управлени ГАИ, рӯбарӯи 33 микрорайон. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 44 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 137 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти беҳтарин дорад. фақат хона дар обшижит қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 7 километр. сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 55 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 31 микрорайон. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон. духонага квартира дар 10 этаж қарор дорад, 71 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар Ҷалолиддини Балх, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, кӯчаи Киров, духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 59 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. дар ҷои беҳтарин қарор дорад.
اینا کвартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Навбаҳор, пушти заправкаи Тожирон. Духонага квартира дар 5-ум этаж қарор дорад. 77 метр квадрат мебошад. Обаш баъди 2 моҳ доимӣ мешавад. Айни ҳол дар як рӯз 4 соат мекашанд. Оба сувӣ доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. нархаш бошад $40,000 боз савдо мешавад. ремонти хона, ремонти фасонай. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.